Салом, тамошобинони гиромӣ. Чун ҳамешагӣ дар ин вақту соат манзури шумост намоиши навбатии кӯлоҳи сеҳрнок. Чун ҳамешагӣ дар намоиш мо чор дӯстурак иштирок доранд, биёед аввал бо онҳо аз наздик шинос мешавем ва сипас намоишро идома медиҳем. Хуб, номи шумо? Номи ман Биби Оиша. Биби Оиша, офарин. Номи шумо? Номи ман Умар. Умар, аҳсан Умар. Номи шумо? Номи ман Марьям. Марьям, хеле хуб. Номи шумо? Зайнаб. Зайнаб, офарин Зайнаб. Номи ман Диловар. Ҳамин хел не? Офарин. Шумо медонед, ки дар намоиши кӯлоҳи сеҳрнок мо чӣ кор мекунем? Ҳамин хел не? Медонед ё намедонед? Медонед. Яъне намоиши кӯлоҳи сеҳрнокро тамошо мекунед ва аз он бохабаред, ки чӣ гуна ҷараён мегирад. Ҳамин тавр не? Хеле хуб. Яъне мо дар намоиши кӯлоҳи сеҳрнок бори дигар барои бинандагон хотиррасон мекунем, як чашмбандиро нишон медиҳем, баъдан сири ин чашмбандиро ифшо мекунем. Ҳамин хел не? Илова бар ин боз худи шумо ҳам метавонед ин чашмбандиро иҷро кунед. Офарин, офарин. Хуб, пеш аз оне ки ба чашмбандии имрӯза гузарем, биёед каме суҳбат мекунем. Мешавад? Чуноне ки шумо бохабар ҳастед, аллакай ҳамин хеле фасли баҳор ҳам расид. Ҳамин тавр не? Аллакай ҳама либосҳои миллӣ ба бар мекунанд. Имрӯз шумо ҳам хеле зебо шудед. Офарин, мисли баҳор, яъне шукуфтед. Дар моҳи аввали фасли баҳор якчанд ҷашнҳо ҳаст. Ҳамин хел не? Масалан, рӯзи модарон ё ин ки Наврӯз. Аслан наврасон дар рӯзи Наврӯз ҳар гуна бозӣ мекунанд. Ҳамин тавр не? Шумо ҳам дар рӯзи Наврӯз бозӣ мекунед? Албатта бозӣ мекунед. Дар як гӯша масалан ҷавонон масалан гӯштингирӣ, аспдавонӣ, ҳамин хеле чавгонбозӣ ва дигар бозиҳои наврӯзиро иҷро мекунанд. Аз он ҷумла масалан агар шумо ин чашмандие ки ман имрӯз ба шумо нишон медиҳам, масалан дар ҳамин гуна чорабиниҳои наврӯзӣ иҷро кунед, боз ҳамаро ҳайрон месозед. Шумо розиед? Офарин, офарин, аҳсан. Хуб, кани худатон бигӯед, ки ягон чашмандӣ иҷро карда метавонед? Масалан шумо бибиоиша ягон чашмандӣ иҷро карда метавонед? Наметавонед? Ёд нагирифтед ягон маротиба? Аз хотиратон баромада? Офарин, ҳеҷ гап не. Имрӯз ёд мегирем, дар назди дигарон иҷро мекунем. Майлаш? Шумо чӣ, Умар? Як тоашро метавонед иҷро карда? Офарин, офарин. Дар назди ягон нафар иҷро кардед? Не? Акнун мекунед. Хеле хуб. Ҳатман бисёр машқ кунед. Майлаш? Офарин. Шумо чӣ, Марьям? Чанд то? 10 то? Як то? Хеле зиёд, а? Як то. Офарин. Ҳеҷ гап не, аз намоиши имрӯза боз як тои дигар ёд мегиред, 2 то мешавад, а? Хеле хуб. Шумо чӣ, Зайнаб? Чанд то? Шумо ҳам як то? Хеле хуб. Ҳеҷ гап не, агар як то ҳам тонед беҳтар, а, Умар? Офарин. Акнун омодаед, ки масалан чашмандиро ба шумо нишон диҳам? Нафаҳмидам, нафаҳмидам. Офарин. Ин тавр бошад, мегузарем ба чашмандии имрӯза. Тамошобинони азиз ва дӯстроякони гиромӣ, дар чашмандии имрӯза ба мо зарфи шишагин бо сарпӯшаш, фаҳмо, ҳамин гуна қуттӣ ва часпакҳои симин, яъне скрепка лозим мешавад. Дидед, инҷо скрепкаҳои мо ҳар гуна ранг дорад, масалан зард, инаш сабз, инаш кабуд, хулас ҳар ранга аст. Ҳамин тавр не? Бубинед, як донаем скрепка масалан аз ин тараф мегузарад ё не? Ягон ҷош сурохӣ дорад? Не. Мо бояд коре кунем, ки як дона скрепкаро гузаронем. Мешавад ё намешавад? Намешавад. Шумо мешавад ё намешавад? Намешавад. Ман мегӯям, мешавад. Кадом рангро интихоб кунем? Шумо ҳам сафед. Шумо чӣ? Гулобӣ. Гапи шуморо гирам ё не? Росташро гир, гапатонро гирам ё не? Биё дигар рангро интихоб кунем. Ба шумо бештар кадом ранг писанд аст? Сурх. Ба шумо чӣ? Сафед. Фақат сафед. Ба шумо чӣ? Сабз. Ба шумо чӣ? Ба шумо зард. Ба ман кабуд. Биёед кабудро гирем. Майлаш? Чашмандиро ман иҷро мекунам ку? Кабудро гирем ё не? Хай, биёед кабудро мегирем. Дидед? Дар боло аст? Бо диққат нигаред. 1 2 кани? Дастатонро гузоред. Якто даровардем. Кадом ранг аст? Кабуд аст? Мо кадом рангро интихоб карда будем? Кабуд. Пас аз болои ин гузашт ё не? Бале. Мешудааст? Бале. Мехоҳед акнун сири ин чашмандиро ба шумо гӯям? Яъне чӣ гуна ин чашмандиро ман иҷро кардам? Мехоҳед ё не? Бале. Агар нагӯем, чӣ хеле намоишро ҷамъбаст кунем? Намоишро ҷамъбаст кунем ё не? Не? Сирашро мехоҳед фаҳмед? Офарин. Майлаш, ман ҳам розӣ. Шумо гапи маро не нагуфтед, ранги кабудро интихоб кардем, ҳа? Ман ҳам гапи шуморо рад мекунам. Пас мегузарем ба сиру асрорӣ. Ана ҳамин чашмандӣ. Дӯстракони гиромӣ, дар чашмандии имрӯза чӣ тавре гуфтем, ба мо зарфи шишагин бо сарпӯшаш, часпакҳои симин, яъне скрипка, баъдан ҳамин гуна қуттӣ. Вале дар ин чашмандӣ ба мо дигар чизҳо ҳам лозим мешавад. Яъне чӣ? Бубинед. Қайчӣ, фаҳмо? Қайчӣ ва пардаи часпандаи дутарафа. Фаҳмо? Бале. Мо чӣ кор мекунем? Яъне қайчӣ ва пардаи часпандаи дутарафаро дар кадом маврид истифода бурдем? Бо диққат нигаред. Ин скрипка аз болои ин гузашт, ҳа? Дар асл нагузашт. Фаҳмо? Яъне чӣ хел шуд? Бо диққат нигаред. Зери қуттиро мебинем. Дидед? Кабут аст. Инаш ҳам кабут, ҳа? Бале. Яъне чӣ гуна шуд? Бо диққат нигаред. Ман ба шумо нишон медиҳам. Масалан, ин қуттиро дар марказаш мо каме пардаи часпандаи дутарафаро насб кардем. Як тарафаш ба қуттӣ насб мешавад, дигар тарафаш бояд ин скрипкаро дорад. Фаҳмо? Дар кадом маврид? Яъне мо пеш аз иҷрои ин чашмандӣ ин амалро иҷро карда будем. Фаҳмо? Ҳамин тавр қуттиро дар рӯи миз гузоштем. Дигар ба мо лозим нашуд. Фаҳмо? Баъдан чӣ кор кардем? Бубинед. Ин скрипкаро ранги кабудро мо интихоб кардем пешакӣ, ҳа? Бале. Ана ҳамин хел насб кардем. Ин пеш аз иҷрои чашмандӣ аст. Меафтад ё не? Як бор месанҷем. Афтид? Пешакӣ аввал як маротиба месанҷем, то ин ки баъдан дар назди дигарон сирамон ифшо нашавад. Фаҳмо? Оҳиста тайёр шуд. Акнун мо чӣ тавр бояд тамошобинонро бовар кунонем, ки ранги кабудро интихоб кунанд? Чӣ гуна? Бубинед, ман аз шумо пурсидам. Кадом ранг гуфтед шумо? Сабз. Шумо чӣ? Сафед. Сафед гуфтед. Дидед, аз миёни ягонтаи шумо ранги кабуд нагуфтед, а? Шумо гуфтед сафед, шумо сурх, а? Шумо ҳам ранги кабудро нагуфтед. Пас ман маҷбур шудам, ки худам ранги кабуд гӯям. Чӣ хел мешавад? Ранги сафедро мегузоред, ранги кабуд меафтад. Мешавад ҳамин хел? Не. Аз ҳамин хотир ман гуфтам ранги кабуд. Боз пурсидам, ман ранги кабудро дӯст медорам, а? Ранги кабуд. Аз ин хотир ранги кабудро гирифтем, ҳамин тавр гузоштем. Яъне шумо розӣ шудед, ки ман ранги кабудро интихоб кардам. Агар мегуфтед не, ранги сабз, ман мегуфтам хайр, хоҳиши ман иҷро шавад, а? Ранги кабуд. Баъдан чӣ шуд? Бубинед. Дар рӯи миз гузоштем. Бале. Эҳтиёткорона. Агар шумо дастатонро расонед, шояд скрипкаи пинҳоннамудаи мо афтад. Фаҳмо? Аз ин хотир эҳтиёткорона худамон мегузорем, мегӯем медарояд ё не? Медарояд ё не? Намедарояд. Хоб, баъдан қуттиро ҳамин тавр оҳиста мебардорем, ан ҳамин тавр дар марказ мегузорем. Фаҳмо? Агар ин тавр гузорем намешавад. Дидед? Инаш намешавад. Дар марказ ан ҳамин хел. Агар оҳиста монем мешавад. Яъне зарба задан барои чӣ? Барое ки скрипкаи поёнӣ афтад. Фаҳмо? Бубинед. Камтар ана ин хел медорем, мегирем. Дидед? Инаш часпид, инаш афтид. Фаҳмидед сирашро? Бале. Метавонед худатон иҷро кунед ё не? Бале. Як маротибаи дигар бо диққат нигоҳ кунед. Бубинед. Ана ҳамин тавр. Тасодуфӣ, фаҳмо? Ана ҳамин тавр зарба мезанем, мегирем. Кани? Дидед? Зери инро ба ягон кас нишон надиҳед. Агар нишон додед, сирашро мефаҳманд. Фаҳмидед? Баъди оне ки инро ҳам кушодед, нишон надиҳед. Зеро дар ин ҷо шумо пардаи часпандаи дутарафаи пинҳон карда доред. Фаҳмо? Нишон надиҳед. Ҳамин тавр гузоред ва кани мебинем? Кабут аст? Бале. Кабут аст. Офарин. Яъне сири ин чашмандӣ ба шумо маълум шуд. Ҳамин хел не? Бале. Аҳсан, аҳсан. Кани ки мехоҳад ки ин чашмандиро иҷро кунад? Ман. Кани аввалин шуда Марьям даст бардошта, баъдам Зайнаб. Мешавад? Офарин. Марҳамат, Майрам. Шумо ранги сафедро интихоб кардед, а? Бале. Пас биёед бо ранги сафед иҷро кунед. Марҳамат. Аввал чӣ кор мекунем гуфтем? Ман ранги кабудро мегирам. Аҳсан. Иҷро шуд? Бале. Марҳамат, инро мегирем, қутиро. Аз ин ҷо кадом рангро гирифтед? Сафед. Тавре гиред ки бинандагонро бовар кунонед, фаҳмо? Не, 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 ба ин ҷо насб накунед, ба ин ҷо гузоред. Саросема шидед. Ҳеҷ гап не. Бори аввал аст, кани? Эҳтиёткорона ба марказаш. Кани? Як маротиба зарба занед. Нашуд? Шуд? Бале. Не, нашуд. Начаспид. Дидед? Шумо ана ин хел бояд. Дидед? Шуд ё нашуд? Шуд. Шуд. Офарин, офарин. Бисёр машқ кунед, ҳатман аз иҷрои ин чашмандӣ мебароед. Фаҳмо? Аҳсан ба шумо. Шумо кадом рангро интихоб мекунед, Зайнаб? Сурх? Кани? Кани, кани? Инҷо. Якто сурх. Чанд то ба мо лозим аст? Се. Не, чанд то лозим аст? Ду то. Як тоашро дар куҷо пинҳон мекунем гуфтем? Дар дохили сарпӯш, ҳа? Оҳиста, оҳиста. Кани, кани, кани? Афтид? Оҳиста, оҳиста гузоред. Бас, бас аст, бас аст. Ана акнун чӣ кор мекунем? Не, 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 инро дар ин ҷо. Ана ҳамин хел. Медонед, нашуд. Барои чӣ? Бубинед. Дидед? Ана ин тавр ки гузоштед, ин хел. Фаҳмо? Кани? Кани, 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 кани. Гузоред. Зарба занед. Нашуд. Як маротиба дигар. Фаҳмо? Сахттар занед. Ин қутӣ аст, дастатон лад намехӯрад. Фаҳмо? Офарин. Шуд ё нашуд? Кани мегирем, қутиро гирем. Дидед? Шуд? Зайнаб ҳам аз иҷрои ин чашмандӣ ба хубӣ баромад. Офарин, Зайнаб. Шумо кадом рангро интихоб мекунед? Умар? Сабз. Сабз. Кани, Умар? Ранги сабз? Дар ин ҷо. Офарин. Эҳтиёткорона мегузорем. Кани? Намехел, ана мехел қутиро доред. Кани? Кани, кани? Ана мехел. Кани? Кани? Офарин. Дидед? Кани? Гиред, гиред қутиро. Офарин. Мекушоем. Мебинем. Дидед? Бале. Аҳсан. Шумо кадом рангро интихоб мекунед? Ман ранги сафедро. Шумо ҳам ранги сафед. Офарин, ҳеҷ гап не. Кани, марҳамат, ранги сафед. Хеле хуб. Ана ҳамин хел гузоред. Кифоя аст. Кани, ранги сафедро гиред. Гузоред, ба болои ин гузоред. Кани? Хеле хуб. Ана акнун бо як дастатон инро доред. Як маротиба дигар. Биё ба шумо кӯмак расонам. Офарин. Дидед? Камтар сахттар зарба занед. Кани мегирем? Дидед? Бале. Ин скрепкаи сафедро пардаи часпандаи дутарафаи мо Аллакай ба худ дошта гирифт. Яъне скрепкаи сафед дар ин пардаи часпанда мечаспад. Ҳамин хел не? Офарин. Яъне сирри ин чашмбандиро шумо фаҳмидед? Бале. Метавонед дар назди дигарон иҷро кунед? Бале. Бале. Нафаҳмидам, нафаҳмидам. Бале. Ҳатман бисёр машқ кунед, фаҳмо? Бале. Вақте ки бисёр машқ кардед, аз иҷрои ин чашмбандӣ ба хубӣ мебароед. Фаҳмидед? Аҳсан ба шумо. Бинандагони гиромӣ, ин ҷо намоиши навбатии кӯлоҳи сеҳрнок ба анҷом мерасад. Агар мехоҳед дар намоиши оянда иштирок варзед, пас бо рақамҳои мазкур ё ин ки суроғаи мо, телевизиони Баҳористон, кӯчаи Шеро 31, муроҷиат намоед. Хайр, то намоишҳои оянда. Дӯстдоракони гиромӣ, акнун мехоҳед шуморо зуд дар хонаҳоятон пайдо созем? Бале. Ин тавр бошад, омода мешавем.